Хайриддин. Э мо ҳамин нона хӯрем занак. Гӯш ка бихӯ, бихӯ ҳамро, изо намекашӣ ки то ҳозира қати ҳамсоя гап нам. Э мо намо ҳамсоя. Ёфти то ма ҳамсоя. Э ман қадима қаҳрӣ. Чӣ ба гап намезадам? Э ман Ай қадима охи қаҳрӣ. бумрӣ, охи мурда та кӣ гур мекуна? То хеш табор мебиёд ки ҳамсоя наздик мебара гурд мекуна. Э вай худаш гунаҳгор буд. Худаш гунаҳгора? Ту худам одами хуб нестӣ. Одами андакмандак нестӣ. Бовар кун. Изора будо. Ҳамон ҳамсоя агар фарёд кунӣ, бо худаш тоқане сагаша гирифта мебиёрам. Ай ту намебарӣ. Э сагша не, бо ҳамсоя агар ягон меҳмон бошад, меҳмонша гирифта мебиёрам. Ай ту намерай, ай ту намерай. Хеш табору доман мегирӣ мебарӣ. Ай меҳмоноша гирифта мебиёрам. О, тура мегирӣ мебарӣ. Тура мегирӣ мебарӣ. Э, меҳмони ман наравад дигар. Мардак, ака ман медонам ки урам бегуноҳ неста. Не ки меган ки ака ай хурдон хатою, ай бузургон ато. Занак, гапат дуруст. Бузурго бояд хато накунанд. Дуруст. О леки занак, о ман ҳамин нони қоқади чӣ хел ба ҳамсоя фарёд кунам? О ту я авқот кун, ман фарёд кунам. Ай ҷон дорам авқот, ҷонам қатӣ. Чӣ дорӣ? Ина ширбириш тайёра. Тайёра? Тайёра. Ширбирижа каш. Ҳозир. Ман ҳозир фарёд Ҳозир кунам. ина. Майлиш ака бузурго хато накунам. Занак, тез, тез, тез. Ман ҳамсояи мо, ман ҳамин кас. Ки ин кас ки меҳмон? Кас меҳмон. Ҳа, бед, хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед. Қади меҳмон, қади меҳмон. Бед, бед, ман ҳама хуш омадед, меҳмонам, хуш омадед, бед, ҳамсоя. Ҳамсоя, кани боло гузаред, бед. Ҳа, қадаматон сарқа, бед. Бед, гузаред, боло гузаред. Боло гузаред. Хуш омадед, Нурида Тоҷисар, хуш омадед. Ҳа, хуш. Бед. Занак! Ширбирижа биё! Аллоҳу акбар, хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед. Занак! Эй, чизе дорӣ биёр! Ширбиринҷам биёр! Одам онҷо. Ангурои ҳавли ман бурӣ, на? Я сари девор ки ярандиш ин тараф меғалтам. Дидам, дидам. Эй, вай навда бурӣ, бепар кунӣ. Ин болои тут кардӣ, не шер тагӣ. Ой занак, о биёрам ширбиринҷа охир. Ина рафт. Ина. Бигиред, бигиред. Хуш омадед. Э ҳамсоя, о ту як сол шуд хонаи ман намебиёӣ. Бачама зан додам, наомадӣ. Хонадароён кардам, наомадӣ. О ҳаминам ай рӯи ҳамсоягарӣ шуд. Э ҳамсоя, дар ин як соле ки ту дутой кардӣ, коррои ман ана хел ҷиғел буд.